наврӯз мужда аз баҳор аст. Агар истиқлолияти давлатӣ намебуд, имрӯз ҷашни наврӯзи оламафрӯз байналмилалӣ эълон намегашт ва шояд ин иди аҷдодӣ аз хотири мардум кайҳо фаромӯш мешуд. Ҷашни бостонии наврӯз, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ташаббуси фарҳангдӯстонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тамоми ғановату рангорангии он эҳё гардид. ҳоло он ба ҷашни милливу давлатии халқи тоҷик ва рамзи худшиносиву ифтихори миллӣ, ваҳдату ҳамдилии мардум ва пайванди наслҳо табдил ёфтааст. наврӯз яке аз 4 ҷашни мавсимии соли ориётаборон аст ва таърихи бисёр қадим дорад. мувофиқи ҳам ривоятҳои тарихӣ ва ҳам бозёфтҳои бостоншиносӣ ки ба ҳазораи 6-7 пеш аз мелод, яъне ба сар шавии кишоварзӣ, пайдо шудани тамаддуни кишоварзӣ нисбат дорад, ҷамшедро ба ташкил намудани давлат, омӯзонидани ориёиҳоро, яъне кишоварзонро барои кишту кор, ҳунармандонро ба ҳунармандӣ, косибонро ба косибӣ, бофандагонро ба бофандагӣ, яъне чорводоронро ба бонӣ кардани чорво, яъне сафарбар мекунад. таърихи ҷашни наврӯз, ки аз қайри ҳазорсолаҳо сарчашма мегирад, бозгӯи он аст, ки мардуми тоҷик ба гузаштаи худ арҷ мегузорад. наврӯз рамзи покию ободӣ, оғози рӯзи наву эҳёи дубораи табиат, хусусан табиати нотакрору биҳиштосои Тоҷикистон, ҳамчун ҷашни миллии тоҷикон дар замони соҳибистиқлолӣ мақому манзалати бештар касб намуда, то ба сатҳи байналмилалӣ расонда шуд. сарвари давлатамон пешвои маъзами миллат дар бахши эҳё намудани анъанаҳои миллӣ ҳамавақт дар фикр буданд, ҳамавақт барои миллати моро, ки дар тӯли 1000 сол қариб маниши миллии худро аз даст дода буд, худшиносии худро аз даст дода буд, ҳамина эҳё карданд дар кор. бинобар ин сарвари давлат аз ҳамон рӯзҳои аввал омадан, маслан ҷашни 1100-солаги Сомонёнро пеш гирифт. ғайр аз ин эҳё намудани ҷашнҳои миллӣ, худи наврӯз бо ташаббуси пешвои миллат, бо ташаббуси Тоҷикистон, соли 2010 наврӯз албатта бо дастгирии Эрону хай дигар мамлакатҳое, ки наврӯзро дар қадим ҳам ҷашн мекарданд, яъне наврӯзро ҳамчун иди байналмилалии ҷаҳонӣ эълон доштанд. имрӯз ин ҷашни қадимаю бостонии тоҷикон дар сатҳи байналмилалӣ таҷдид карда мешавад ва эътибору нуфузи ин ҷашни табори ориёӣ ҳамасола афзун мегардад. расму оини башардӯстонае, ки дар тинати наврӯзи оламафрӯз ниҳон аст, аҳли башарро ба ободкорӣ, сабзу хуррамгардонӣ ва анҷоми корҳои хайру савоб раҳнамун месозад. Нуриддини Қурбон, Аҳли Дини Карим, барои барномаи ахбор.